Expert Production. салом алайкум мухлисои Expert Mafia. имрӯз бо барномаи мақсад кадом рэпере ки мехуна аммо одам мада рэпш маъқул шава да каналам фурш метам мақсад дар бораш гап мезанам. агар ки маъқул мешава мегӯм маъқулай, маъқул нашава мегемш ки аида трекои мошни буброра. агар розӣ бошӣ рафтем. идофар я рэперай номаш Бадик любой одама бугӯ мешносаш ба хотири мухлисош. мо трекша гирифтем, гӯш мекунем, мебинем ку чӣ хел хондагиай. номи темаш девона дар фикри ёрай. номи темашай медорем, гӯш мекунем. рафтем. дар каналаш будорем подписатсия кунен, дистгирӣ кунен. рафтем. Best Rap Stars Records. девонара ақли ҳушаш доимда тикашол бад хиёл мекардам туи ту рафтани ти як шобат соато интизор будам рӯзорам сипарӣ шид майронам байни мода чида яке таришид касе буди шаво бе овозат хона мекардам агар меомадай дастам дар дилат хона мекардам касе буди ма хушбахтима дар ту мекофтам шишталави дарёда муҳакота мебофтам занг мезади дилгу мезад телефона бардоштанда рост шагу ба манжима лоиқ набудам дӯст доштанда олия мазори я бор дӯст медорам гуфтанотум аз садқаи қарнозум аз садқаи хандаотум ай дастам ҳичи наёмад ай ман бурдан тыра сӯхтум да ҳасрати я бор ай пеши дидам тыра ҷон медодум неки бояд намекардам маҳуи гоҳе да гӯшум мия садои да бали туи девона ба чашми гирёни қавақт буд мунтазират ба иқарепои хондам я бор насӯхтак дилат ма коре мекунам ма ёдат нарам то охира мухлиси худам мекунам вес халқи нагорнира рост мегӯ чизе хости ман натонистам дода неки мухлисам мекунам ма халқи файзобода медонум мухлиси ма ҳай қариб ки ними хашат коре мекунам репома ҳар рӯз монанда пеша буфами нолаи дила буфами ту дарди мара ба ёд биёри рӯзера гуфтам дай манара нигоҳ накарди ту паста ай ма гирифти даста нишаста хаста барқаста байни ғамош мара бастак дар таги хона мегзарондум бисёри вақта дилрабои бедил сӯзонди ту бади ки ҳақта гоҳе дар димоғ мераса файзобода шамолаш чӣ қадар сол гирьяҳои кардама кардам ҳалолаш бира дига кор надорам ма тувори ёр надорам ту ки беди бегонаи ма тира ёд надорам хушим намета як гап бугум тувори духтара ай был ҳавасит хо мехӯри меваи нопухтара мегуфти камбағали дар кор нести да ҳичка биёбин смсои духтарора даличка гашти ва хела гашти бугу чӣ диди ба гаштан тувориёш хор шидан бекор гулистонда гаштан чӣ қадар дӯст медоштам мекош медонисти ира неки ту су мегуфти ва либосой вай ки кира алам зиёд мешава ёд оварда у корота бандаи ношукри ма мебардоштам нозота шароби талх бади хӯрданаш ҷазоб мешава ба ғами ишқи ту исинат хароб мешава аввал масти бад пасти медонам тоқат надори духтари тарифи хона ба гуфтат айб надори чӣ қайсиё доштум ма кишти ҳамашано дида имрӯз ба ғам иваз кардай намебинам шодита зинда бошӣ акай Бадикам. молодец барои трекот. худо мухлисот арӯи миллион қабул кунад трекота. неки мошни бад омагиай ма хела буд тари трекора ждат накард будам неки ждат шамияе ки мошни бад бировардаеш гап нест. зиндаву саломат бошӣ. будрои мухлисош дистгирӣ кунен ва халқи файзобода ошиқи репотка. молодец акай Бадикам. зиндаву саломат бошед мухлисои Expert Mafia. Expert Production.